Ассалому алейкум, духтаракои хушрӯ, ҳама каса созен хубен. Духтаракои хушрӯ, куртои ҳиндис ки дидем, навор доштем 450 сомон, ҳозир бошад 300 сомон. Бовар мекунед, аксияи идона. Ҳама коракои дастӣ. То инҷоша бо тугма дорад, баъд варад миқдор ҳастад. Боз дигар намудош ҳаст, дигар намудош ҳам нишон метиҳем. ранги сиёҳаш одамое ки мехоҳанд харобина намоён шаванд, имина барои ҳамоно. Ишам пешакшам вообще фасонак. Ё духтаракои хушрӯ тугмошон барои зебшунаи мақсад ки платьяй иёрамни корои дастӣ дорад. Ина аҷеба то размерои 56-58 таян хола. То 56-58 размер ҳаст, шок цена. Аксияи идона нарх 300 сомон пачистояд. Чуро айни рангам ҳастай, нигоҳ кунед, кабути осмонӣ. Ина хоҳен агар рементоша мекунед, нахоҳен намекунед. Паплинакошон вообще качествоаш бомбай. Духтаракои хушрӯ ира бинед. Қафасон бори нави 2025. Размеротон ҳаст суроға бозори Корвон аз тарафи Тилобозор 12 дарвоза 6 қатор. Пачичкои азиз, ана хеле дувойкои новинка омадай, ҳамқа материалаш хушрӯ. Баъзи платья баъд болоша хеле курта дорад. Нархаш 280 сомон бо хеле санча дорад. Качествои бор беҳади бад хушрӯ. Ҷои гулиядай духтаро 12 дарвоза 6 қатор. Размеротон ҳастай духтарако. Нархошон нархои аксия. Духтаракои хушрӯ остиношон қалтай, баъзи платьяшон хулоса болопӯшакшон қатӣ метонем пӯшен. Набинед чӣ хушрӯ. Нархи шок 280 сомонӣ. Набинед аҷоибот фасон. Сериям дорад, нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. Ишам новинкаи ҳамин сола. Тоест ҳар чор ранг дора новинкаан. Набинед чӣ хушрӯ. Замочка. Мана баъзи платья ва болопӯша ба дигар чам пӯшида метонед. Остиношо манже дорад. Такошо ман бинем. Дуойка 280 сомон размеротон ба ҳазор аст, метонед дар омада заказ.